Бародаро, 50 та ина хеле айфони киноги овардагем, айфони хеле пачка пачка. Ина, бародаро, тамошо кунед, я пачка апай ҷунуна. Ина айчар Душанбе занг зада, апаҷон. Ина, апай ҷунуна, нархаш телефон пачка салафанпеча. Ина хеле мегири, мера, арзон арзонай. Шумо ина биёрем, болои сумтен телефонтон метам. Мақсад, кадом Редми дора, Самсунг дора, Хонор дора, айфон харидана бия, сумта ин айфон шумо метам. Кадом айфон намефаҳам, айфон абата. Ина бо S21, S22, A13, 12, любой телефонро, бародаро, дорум. Алиш болои сум, бародаро. Ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат занг мезанед, бародаро. Алиш кардан дар Қирған, фақат шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазин Акай Сепона, бародаро. Кадоин, бародаро, ина биёед, айфонои пачка пачка овардагем, нав нав. Ина 1,5 ҳазора дорум, 2 ҳазора дорум, 3 ҳазора дорум, айфонои пачка пачка. Ина бачаҳо айра мара, ира не, бародар, ина 1000 сум, айфон 13 Про дуюм сорт. Ина айфон 13 Про дуюм сорта, телефон састаниш навай, 1000 сомон. Ина пиштиш камтар шикастаги, 1000 сум. Ина, бародаро, тамошо кунед, кадоим да маъқула телефон, биё. Ина боз магазин Акай Сипон айфон овардаги, 50 та, ина хеле пачка пачка, салафанпеча. Ина, бародаро, марҳамат. Номерои мо 907 89 18 18, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳора, бародаро, магазин Акай Сипона. Ина тамошо кунед, бисёр вақт, бародаро, бардошта наметавон, пешам додам, бародаро. Ина, марҳамат, биё, ина тамошо кунед.